ассалому алайкум бардорон ва хаҳарони гиромӣ, умедворам сиҳату саломатед иншоаллоҳ. Бардорон ва хаҳарони гиромӣ, мо алҳамдулиллаҳ баъди ҷарроҳӣ рӯз ба рӯз хубтару беҳтар шудастем. Чашм камтарак ва рамашу ва сурхиш мондагӣ аст. Бардорон ва хаҳароне ки дуо карден, аллоҳ ҷазои хайртон битавад. Бардорон ва хаҳарони гиромӣ, дар яккасай мо билетҳо бениҳоят арзон шидагӣ ҳастанд. Ман номорашона мегузорам, муроҷиат кунед, бо нархи арзон дастрас кунед иншоаллоҳ. ва мегзарем дар масъалаи машиникҳо. Бардорон ва хаҳарони гиромӣ, чӣ хеле ки ман ваъда дода будам, гуфта будам ки баъди ҷарроҳӣ хубтару беҳтар бишам, боз шурӯъ мекунем. Бардорон ва хаҳарони гиромӣ, ман инстаграми худро дар инҷа мегузорам. Ҳар як бародар ва хоҳареро ки дар ҳудуди Россия фанду фиреб мекунанд, документатсия, регистратсия, патент, РВП, чизе ки дар документатсия дохил мешавад, фиреб мекунанд, муроҷиат кунед, бо далел бошад, иншоаллоҳ ки кӯшиш мекунем кӯмак кунем. Яъне мо муроҷиат мекунем, аввал хоҳиш мекунем ки сума бар бигардонанд. Агар ки барнагардонданд, маҷбур мешем видео карда дар интернет паҳн кунем. Ва фарқ надора онҳое ки мақсад бригадир ҳастанд, онҳое ки мардума кор мефармоянд, сумшона наметиҳанд, агар ҳамин хеле чизо бошад, иншоаллоҳ ки муроҷиат кунем, бо далел мо кӯшиш мекунем кӯмак кунем. Яъне агар ки видео лозим бошад, аз тарафи шуморо ҳам видео дар кор мешавад ки видеоро гирифта бимонем. ва мегзарем дар масъалаи збор. Бародарон ва хаҳарони гиромӣ, чӣ хеле ки медонед, 3 рӯз шид мо збор кушодагӣ ҳастем барои бародар Подшоҳхон. яъне алҳамдулиллаҳ то имрӯз 150 000 рубли русӣ ҷамъоварӣ шуд. Бародарон ва хаҳарони гиромӣ, аз ҳар якта шумо хоҳиш мекунам ки чӣ қадаре метавонад 10 рубл, 20 рубл, 100 рубл, қудрат ба тавоноӣ. Бародарон ва хаҳарони гиромӣ, биё кӯшиш кунем ҳамин бародара роӣ кунем, то ки ҷарроҳиша бигзаронад. яъне якум ҷарроҳиша гузарондагӣ аст ва дуюм ҷарроҳиша бояд бигзаронад. Чӣ хеле ки худтон мебинед, лавш бениҳоят дар ҳолати нохуб қарор дорад. Бародарон ва хаҳарони гиромӣ, аз ҳар якта шумо хоҳиш мекунам бетараф набошед. ман видеоша мегузорам, тамошо кунед ва паҳн кунед. мардуми дастбахайр, мардуми тоҷик, ман очаям бобоҷон, мисол Қосимова Сайра, истиқоматкунандаи ноҳияи Исмоили Сомонӣ, участкаи Навобод. раҳмат ба ҳамо одамое ки ман мегӯм ки барои ман дастгирӣ мекунанд, барои бачаи ман ғам мехӯранд. мисол раҳмат мегӯм. худо якшона ҳаздор кунад. худои карим дарди сари ягонтиша набинам. мо дахай маблағ бисёр дар кораи, мисол боз 3 бори дига, ҳамагӣ 3 бори дига бояд бурдан дар кор. беғазай мисол раҳпуливу хурду хӯрок, мисол дав шаҳри мисол бегона мерай 240 та фақат ҳами табобати ҳами лави гудакда мерава. мисол ӯ бо мисол рафтан омадану пули квартирава хел бо дига айда макаим халқи тоҷикиё мисол кадоме ки мара дар ҳами эфир мебинам, ман ҳамиё хоҳиш мекунам ки мисол як бор дига дастгирӣ кунам. خیر بچه مرا دستگیری کنن میسو ای شما خلق میروبان، خلق توجیک، مثل اپا خواهرها، مثل برادرها، خواهش میکنم یک باری دیگه چند قدری که زورتون میرسه اما مجبور کردنی نیستم. کسانی که مثل همی کمک شماده میکنده برای هم بچه من مجبور کردنی نیستم. مثل نکنین مجبور نمیکنم. کسانی که دست بخیره، کسانی که مثل همی شرایط دارم، 1 سوم 5 سوم 3 سوم فرقش نیست. چند سومی ده همی کارتای من مثل بزگرانه ده همی شدی من مثال یک بار دیگه اقلان 2 بار یا 3 بار دیگه اقلان من میره برم امو سیانسش قفا نمونم سو بهترینه. خدا شما را نگهبان باشه پروردگار، آدمای دست بخیره. ای خدا همیقه امید دارم، به خدای جبار میسپارم، در نومی الله بمبرم. همش در دست خدای. مثال صحت سلامتی بچه ما همون مثال صحت سلامتی دیگه آدمان در دست الله های، در نومی الله بمبرم. خدا جان هزار رحمتی خدا، هزار رحمتی خدا اومده گیتونده. السلام علیکم اکا و
اپوی و مردم دست بخیر از شما احترام خواهش میکنیم که در دوم جراحی ما کمک کنین. همین با سر بلند همین دوم جراحی ما بگذارنم ای خاطر الله کمک کنین. ассалому алайкум дӯстони азиз, дубора ба авиакасса проспект мир омадем. амон касае ки бародар таҷмуслим ба шумо тавсия медиҳад. ин бошад бародари мо Шодиёр аст. хуб асти бародар тинҷӣ? ассалому алайкум, шукр омадака. Шодиёр, гап бисёр аст дар интернет ки билетҳо хело арзон шуданд. шумо дар ин масъала чӣ гуфтанӣ ҳастед? бале ка билетҳо нисбати 3-4 ҳафтаи охир хело арзон шуданд. саволи дуюм ин аст ки бисёр шикоят аст. савол не аниқтараш шикоят бисёр аст ки шумо авиакасса проспект мира ба зангҳо ҷавоб намедиҳад сари вақт. ин чӣ аст сабабаш? ба зангҳо ҷавоб надан сабабаш дар он аст ки якумаш таъсири мобилизатсия буд ки дар як рӯз мумкин 200 300 400 занг болиҳам. дуюмаш ҳамин аст ки дар 24 соате ки мо кор мекунем ҳамаи вқадияши зангҳоро ҷавоб дада наметавонем. хубтар мешуд дар ватсап нависам. дар ватсап ҳам агар конкретӣ нависам хубтар. мисол ака салому алайкум, дар числаи 20 ба мо Москва душанбе дар кор ё Москва куллуб ё Москва хуҷанд. не ин ки ака беҳтарин пешниҳоди хуб. билет чанд сум ёк дигар ака савол мумкина михаил насамдел дар ҳақиқат бисёр аст чунин. ва сеюм савол ҳамин аст ки оё Шодиёр ба шумо ҳам шикоятҳо ҳаст аз нафарҳое ки билет мехоҳанд аз кассаҳои майдачайда ва аэропорт мераванд ки ӯ билет нева ҳамаги як коғаз аст ҳамин қати халос? бале ка ин шикоятҳо дар як рӯз набошад ягон 5-6 нафар шикоят мекунанд, чунки бисёр касое ҳастанд ки агар билет 10,000 бошад билето 5,000 гуфта мефурӯшанд, аммо дар ягон баъза вай билет ҷойгир шудагӣ нест. аз ҳамин ҳисоб бисёр рихи мардумо фиреб карда истоданд. ин чизам аст ба назар мерасад. ташаккур зиёд Шодиёрҷон, худо хоҳад мо бо шумо будем бора навор мекунем. ин навор буд барои бачаҳое ки обуначиҳои шабакаи Таҷмуслим ҳастанд. нағз монед.